رقم 32 دلیر شمرودو، رقم 17 نعیمجان ابراهیم زاده، رقم 90 جمالدین زردیев، رقم 11 بختیار قلندر، رقم 33 سمندر شریفov، رقم 77 کرامتالله سعیدov، رقم 73 алишер ергашев، رقم 2 سفرعلی کریمov کاپیتانی دسته، رقم 7 خیرالله عزیزov، رقم 63 امیرجان ناظر واقعی رضا ولادیمیر دومولوجانov، کمیسر بازی جاویدان حسنov. дуруд дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол, шуморо даъват мекунем ба тамошои бозӣ миёни дастаҳои Регар ТадАз ва Хатлони Бохтар. ин вохӯрӣ дар доираи даври ҳафтуми лигаи олии футболи Тоҷикистон сурат мегирад ва бо гузашти вақт аллакай дар ҷадвали мусобиқот дастаҳо мавқеҳои асосии худро ишғол карданд ва вобаста ба нуфузу эътибору қувваву тавоноии ҳар як даста ба таври зарурӣ дар ҷадвал мавқеъ пайдо карданд. албатта дар ин бора ҳатман мо ба таври фарогир сухан хоҳем кард. ҳоло имкон дорем ки шуморо бо ҳайати ҳарду дастаҳо ошно бикунем. нахуст оғоз мекунем аз дастаи мизбон Регар ТадАз. дарвозабон таҳти рақами 16 Мирали Муродов. бояд гуфт ки дар дастаи Регар ду дарвозабони беҳтарини Тоҷикистон, аниқтараш тоҷик, ҳарчанд дастаи қаҳрамон фикр мекунам ки беҳтарин дарвозабонро ба таркиб дорад, аммо аз онҳое ки бо шиносномаи ба қавли тоҷикӣ ҳунарнамоӣ мекунанд, ҳамагӣ дар ҳайати дастаи Регар ТадАз доранд ҳунарнамоӣ мекунанд ва бояд гуфт ки ин Рустам Ризоев ва Мирали Муродов аст. дар бозии даври панҷум ки Регар ТадАз аввалин дидори худро дар майдони хонагӣ, яъне дар Талко арена баргузор кард. онҷо Мирали Муродов аз дақиқаҳои аввал бозиро оғоз кард ва бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард ва дар захира нигоҳ доштани Рустам Ризоевро ки баъдан пурсон шудем, ӯ чунин гуфт ки ба навбат дар ҳар як бозӣ аз кӯмаки ӯ аз ҳунари ҳарду дарвозабон ӯ истифода мекунад ки воқеан ин чиз дар футболи тоҷик фикр мекунам чизи нав аст. хуб баъдан рақами 6 Амири Саидаҳмад, рақами 14 Абдуғаффор Ойбек Абдуғаффоров, рақами 12 Акбар Бобомуродов, рақами 10 Элдор Эргашев, рақами 2 Сафарали Каримов капитани даста, рақами 7 Хайрулло Азизов, рақами 63 Амирҷон Сафаров, рақами 23 Саидхони Амрохон, рақами 5 Дороб Эргашев ва рақами 21 Вайсиддин Сафаров. Сармураббии даста Мамаҷон Ҳабибуллоев. Хатлон Фатҳулло Бобоев дарвозабон таҳти рақами 16, рақами 32 Далер Шомуродов, рақами 17 Наимҷон Иброҳимзода, рақами 90 Ҷамолиддин Зардиев, рақами 11 Бахтиёр Қаландаров, рақами 33 Самандар Шарипов, рақами 77 Кароматулло Саидов, рақами 73 Алишер Баротов, рақами 27 Мухтор Ортиқов, рақами 20 Далер Умаров ва рақами 19 Наврӯз Рустамов. Сармураббии даста дар гузашта хеле бозингари бо маҳорат, футболбози дастон гуфтан ҳам дуруст ва бисёр обрӯ эътибори ин футболбозро барои мо маънӣ дод мекунад. Меҳроб Заурбеков. бояд гуфт ки аввалин кӯшиш дар бозии имрӯза аз сӯи бозингарони Регар ТадАз созмон дода шуд. дарвозабон тӯбро дар дастони худ гирифт ва баъдан акнун имконат дорад ки онро ба бозӣ дароварад ва рӯ меорем ба доварон. Саёдҷон Зайниддинов аз шаҳри Душанбе, довари фифа, имрӯз довари ин бозиро бар дӯш гирифтааст. ба ӯ кӯмак хоҳанд кард Исмоил Нуралиев ва Наимҷон Мансуров. ман Меҳроби Суралиён Шоре. дар бораи мавқеи дастаҳо ки ҳарду даста дар ҳамсоягӣ якдигар қарор гирифтаанд, Регар ТадАз бо касби 8 имтиёз пас аз 6 давр дар зинаи чаҳорум аст. ҳоло имконият барои футболбозони дастаи Хатлон зарбаам зада мешавад, аммо дифогарон ин ҳолатро бартараф карданд. Сафарали Каримов аз хатти дифоъ бо
фанду фиребо мехост ки бурун ояд, аммо муваффақ нагардид. Баъдан ин чиз метавонист ки барои дастаи Регар ба хубӣ анҷом наёбад, аммо бозингарони дастаи Хатлон ҳам аз имконияти мусоидӣ истифода бурда натавонистанд. баъд аз 6 давр дастаи Регар ТадАз 8 имтиёз ба хазинааш афзудааст. 2 пирӯзӣ дорад, 2 мусовӣ ва 2 шикаст. медонед чӣ гуна онҳо оғоз карданд? Бо 2 мусовӣ. Ин дар рақобат бо дастаҳои Барқчӣ ва Кӯктош, 2 мумкин ки аутсайдери ин мавсим ва баъдан 2 шикаст аз 2 дастае ки ба дови қаҳрамонӣ мубориза мебаранд. хуб, ҳоло дар майдон нофаҳмӣ инҷо нисбат ба 2 бозингари дастаи Хатлон қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. довар Сафаралӣ Каримовро ба назди худ мехонад ва танҳо ба таври шифоҳӣ ӯро ихтор медиҳад ва аз ӯ даъват ба амал меоварад ки дар ин баъда шояд беҳтар буд ӯ каме худро ба даст бигирад. воқеан бозингари бисёр ҳам пурэътирос ва дар майдон ба ҷуз муваффақият чизи дигареро фикр намекунад. албатта ин яке аз сифатҳои хуби футболбозон ба ҳисоб меравад, вале баъзан таъсири бад ҳам мерасонад. воқеан ӯ капитан аст. ҳуҷуми дастаи Хатлон аз канори чапи майдон, кӯшиши онҳо барои рахна кардани хатти дифоъ ва муваффақ ҳам мешаванд то як андоза. танҳо дар охирин лаҳзаҳо дифоъгарон тавонистанд ки тӯбро зада аз майдон берун намоянд. аввалин ҳолати стандартӣ дар назди дарвозаи дастаи Регар ТадАз. зарбаи кунҷӣ мутаваҷҷеҳ мешавем. тӯб ба ҷаримагоҳ ҳаво дода мешавад ва дарвозабон Миралӣ Муродов тӯбро соҳиб мегардад ва дарҳол кӯшиш мекунад танҳо барои он ки ҳуҷуми дастаашро оғоз бахшад, аммо бозингарон дар хатти ҳамла мавқеҳои худро натавонистанд сари вақт ишғол намоянд. хулоса баъдан дастаи Регар ТадАз 2 пирӯзӣ дер интизорро ба даст овард. нахуст дар ҳамин майдон бар дастаи Паншер. ҳоло имконияти хеле хатарнок дар назди дарвозаи Хатлон. нофаҳмид дарвозабон бо дифоъгарони худ ки ин метавонист боз ҳам ба ин даста бо фоҷиа анҷом биёбад. ва баъдан дастаи варзиши артиш Помир дар сафар бо ҳисоби бузурги 3-0 шикаст дода шуд ки ин дар даври гузашта иттифоқ уфтод. дастаи Хатлон бошад дар 6 бозӣ 2 бор пирӯзӣ ба даст овардааст, 1 бор мусовӣ карда ва 3 шикаст дорад. онҳо 2 пирӯзии худро дар бозӣ бо дастаи Паншер дар дерби вилояти Хатлон ба даст оварданд ва ҳамчунин дастаи Барқчӣ аутсайдер, оне ки дар тахонаи ҷадвал ҷойгир аст ва ҳанӯз ғалабае ба даст наоварда ки тавассути онҳо ё дар бозӣ бо ин даста ҳамчунин Хатлон тавонист ки 3 имтиёз ба даст оварад. онҳо 7 имтиёз ба хазинаашон афзуда имрӯз барои мавқеъ пайдо кардан дар зинаҳои болоӣ кӯшиш мекунанд. бояд гуфт ки ҷадвали мусобиқотро дастаи Истиқлол, ҳоло довар аввалин корти зардро аз ҷайби худ берун мекунад ва ин ба бозингари дастаи Регар ТадАз нишон дода мешавад. онҳо оғози бозиро ҳамин гуна тезу тунд, пуршиддат ва бо бозии дағалу дурушт оғоз карданд ва ҳамин тавр аз сӯи довар муҷозот гирифтан. Саидхони Амрохон, дифоъгари канори чапи дастаи Регар ТадАз, аз сӯи довар огоҳонида мешавад. ӯ қоидаи бозиро нисбат ба
самандар шарипов вайрон кард. ба ин футболбоз пизишкон кӯмак хоҳанд кард ва пас аз иҷрои зарбаи ҷаримавӣ бояд футболбоз ба майдон биояд, аммо ӯ ба қавле лавлаваки майдон ба оғоз кардани бозӣ пардохт. бо ишораи довар буд ва ё довари чаҳорум иҷозат дод. аслан ҳақ надорад довари чаҳорум ба ин бидуни иҷозати довари асосӣ. аут. дастаи Хатлон тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. садрнишини ҷадвали мусобиқот дастаи Истиқлол аст бо афзудани 13 имтиёз, баъдан Хуҷанд 10 имтиёз. онҳо ҳамагӣ 5 бозигӣ анҷом доданд ва баъдан клуби марказии варзиши артиш Помир бо 9 имтиёз дар зинаҳои баъдӣ қарор гирифтааст, аниқтар аз зинаи сеюм. аз дақиқаҳои аввал як чиз барои довар мушкил мекардад, ором кардани Сафаралӣ Каримов. ин ба ӯ даст хоҳад дод албатта ва ба бозӣ ҳам идома бояд ки бидиҳем. ҳоло тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард Ойбек Абдуғаффоров. партоф ба канори чапи майдон. Саидхони Амрохон тӯбро нахуст бо танаи худ боз дошт, аммо ҳоло корти зард ба бозингари дастаи Хатлон. инҷо дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Доро Бергашев аз замин боло шуд ва бозиро идома дода метавонад. корти зарда ки дода шуд ба Ҷамолиддин Зардиев. аллакай дар ин бора ҳисоб баробар мешавад. Саидхони Амрохон ҳамчунин ва ҳамакнун Ҷамолиддин Зардиев. партоф анҷом дода мешавад ва имконият аст барои боз кардани ҳисоб. Сафаралӣ Каримов ҳоли ӯ дар маркази майдон буд ва баъдан имконият дошт ки ҳисобро боз кунад. партоф аз сӯи Доро ба анҷом дода шуд. баъдан нафаре ки нисбат ба ӯ қоидаи бозӣ вайрон гардид ва Сафаралӣ Каримов соз ба тӯб расида натавонист, вагарна дар гумон буд ки довар тӯбро метавонад бар соҳиб шавад. на ту бояд баргардонда шавад. ферплей дар амал. Фатулло Бобоев. Ойбек қоидаи бозиро вайрон кардааст. дар рақобат бо Наврӯз Рустамов беҳтарин нишонзани ин мавсим. воқеан ӯ бо 4 гол дар ин сабқат пештозӣ мекунад ва нафари дигар Шеридин Бобоев аст. ду бозингари ҷавон ҳамакнун дар футболи Тоҷикистон аз худ дарак медиҳанд ва онҳо голҳои бештарро дар оғози мавсим ба ҳадаф расонидаанд. шумо ҳам эҳсос кардед ки акнун Доро Бергашев дар ҳайати дастаи Регар ТадАз аз ин ба баъд дар хати ҳамла ҳунарнамоӣ мекунад ва ин чиз баъд аз бозӣ бо дастаи Паншер густариши паҳновар ба қавле касб кард. аз ин пеш Доро Бергашев дар хати дифоъ ҳунарнамоӣ мекард. умуман ӯ муҳофизатгар мебошад. аз он ки дастаи Регар ТадАз дар ин мавсим
аз ҳамлаварон танқисӣ мекашад ва дар 4 бозии аввал ягон ҳамлавар ягон гол зада натавонистанд. Муҳаммадҷон ҳабибуллоев маҷбур шуд ки бозҷӯие ӯ бозсозие бикунад дар ин ҳам, вале ҳоло маҳз Роб Эргашев бо туп чунона мебинем ӯ дар ҳаят аст, вале дар хати дифоъ ӯ раҳнамоӣ мекунад. маҳз ин бозингарро дар хати пеш ба кор бурд ва дар бозӣ бо паншер ки то дақиқаҳои 80 дастаи Регар ТадАз аввал гол заду баъдан боз бо ҳамон сценария мусовӣ шуду ва қариб имтиёз аз даст медод. Роб Эргашевро ба бозӣ даровард ва тавонист ки пирӯзиро низ ба даст биёрад. ҳоло боз қоидаи бозӣ вайрон мегардад. дастаи Хатлон ҳам аз мизбонон дар ин ҷиҳат ақибнишинӣ намекунад ва ба ҳар як қоидаситезӣ посухи сазовор медиҳад. аз ҳамон нуқта ки фикр мекунам барои бори сеюм зарбаи ҷаримавӣ иҷро мегардад, ин корро умуман хаста нагардида ой бек такрор хоҳад кард. ин лаҳза бозингарони дастаи Хатлон тавонистанд ки тӯбро зада дур намоянд. Далер Умаров буд ки тӯбро ба канори чап ҳаво дод, вале футболбозони дастаи Хатлон се нафарашон имкон надоранд ки ба ҳамдигар тӯбро дурусту дақиқ партоф бидиҳанд. наход офсайд нест, қарибу дарвозаамон 1-1. голи панҷуми киро мебинем. Наврӯз Рустамовро аҳсан офаринҳо ва ин бозингар голи панҷуми худро дар ин мавсим ба ҳадаф мерасонад. бомбардир, нишонзан, голандози нав дар футболи тоҷик. нахуст меҳмонон ҳисобро боз мекунанд ва дифоъгари канори чапи дастаи Регар ТадАз ба иштибоҳи фоҳиш роҳ дод. ӯ натавонист ки туби ки оддӣ буд бигирад ва бо дарвозабон 1-1 баровард. ва гуфтам мумкин ки бо як зарба ҳисобро тавонист боз карда футболбози дастаи Хатлон. наврӯз Рустамов аз ҳаракати аввалаш воқеан натавонист барои мо нишон дода ки ҳоло метавонад ӯ аз аввалин имконият истифода бурда, яъне давидани ӯ бисёр ҳам ғайриоддӣ аст. қариб ки хоҳиши ба дарвоза наздик шуданро надошт. ман фикр кардам дифоъгар метавонад ӯро дарёб карда, вале ӯ зарбаҳои хеле дақиқ доштааст. акнун барои соҳибони майдон мушкил хоҳад шуд. саидхони амрохон дар канори чап ба иштибоҳ роҳ дод. туби оддӣ буду бояд бар мегардонд, аммо дар дастаи Регар ТадАз ду дифоъгари канорӣ бештар дар хати ҳамла заҳмат мекашанд ва чунин бозингарон ҳуши ёдашон танҳо ба рисоати асосии худ равона намешавад. аз ин хотир баъзан дифоъгарони канорӣ дар бозиҳо иштибоҳ мекунанд ки сабаби аслӣ ва усулии инро ман дар ҳамин мебинам. дар ду фронт ба қавле онҳо наметавонанд баробар ҳунарнамоӣ карда. тӯбрабоӣ, аммо қоидаи бозӣ вайрон гардидааст. Сафаров Файсиддин дар ин ҳолат ноҳақ буд ва довар ишора мекунад ки ба бозингари дастаи Хатлон кӯмаки пизишкон дар кор. дақиқаи 20-уми бозӣ ҳисоб 1-0. анихтараш
0-1. ва дар марзи майдон мо танҳо меҳроб завурбековро мебинем. сармураббии дастаи хатлонро дар бозии аввали дастаи Регар ТадАз дар ҳамин майдон. ҷои нишаст намеёфт муҳаммадҷон ҳабибуллоев. мумкин ӯ боварӣ дорад барои дастпарваронаш ки метавонанд рафти ин бозиро ба нафъи онҳо тағйир дода ва аз рӯйдодҳое ки дар майдон ҷараён мегирад ва иттифоқ меёфтад метавон хулоса гирӣ карда ки аз ҳоло дастаи хатлон барои нигоҳ доштани ин ҳисоб ва умуман барои аз даст надодани бартариаш талош мекунад. ва бори дигар фишор меоварад Наврӯз Рустамов ва муваффақ ҳам мегардад. тӯбро дарёфт мекунанд футболбозон ва партофтам мешавад. бозингарони дастаи хатлон дар нимаи майдони Регар, аммо дарвозабон Миралӣ Муродов тӯбро соҳиб гардид. ва гуфтан мумкин ки дар голи дастаи хатлон то андозаи иштибоҳи дарвозабон Миралӣ Муродов ҳам ҳаст. ӯ интизор надошт ки Наврӯз Рустамов то ин андоза зарбаи қавӣ зада метавонад. ва муҳаммадҷон ҳабибуллоев суханони моро гӯё ки шунид ва гӯё ки шеронҳо омад аз ҳамон курсиҳо ба марзи майдон ва баъд довар эътироз баён кард ки довар маҷбур шуд то рӯ ба рӯ лобало бо ин масъаларо ҳал бикунад. ин лаҳза қоидаи бозӣ бисёр ҳам дағалу дурушт вайрон гардид. аз ин дуриям маълум шуд ва барои худи футболбозе ки ноҳақ аст ин чиз аён мебошад. Акбар Бобомуродов ва аз ҳарифи худ пӯзиш хосту мавқеи худро ишғол кард. корти зарди сеюм дар бозии имрӯза. ҳанӯз дақиқаҳои 22 бозӣ ҷараён мегирад ва ин оқибати на он қадар хуб дорад. ҳолати стандартӣ мутаваҷҷеҳ мешавем. бисёр талош дар ҷаримагоҳ инҷо мушоҳида мегардад аз сӯи футболбозони ҳарду даста ва нахӯз шуда ба тӯб бозингарони дастаи хатлон тавонистанд ки бирасанд ва зарба ҳам ба ҳадаф расонида шуд. албатта хеле болотар аз дарвоза, вале дар ҳолатҳои стандартӣ бартарӣ доштани бозингарони хатлон ин бисёр бонги хатар аст барои Регар. зеро дар дастаи Регар ТадАз дифоъгарони бисёр бо маҳорат ҳунарнамоӣ мекунанд. Ойбек Абдуғаффоров ӯ дар тими мунтахаб даъват гардидааст. Акбар Бобомуродов, Саидамири Саидаҳмад ва бояд дар қабати дуввум онҳо худро нишон бидиҳанд. Сафаралӣ Каримов Акбар Бобомуродов Ойбек Дороб
аут ба фоидаи дастаи Регар. Сафарали Каримов. Дороб партофти бисёр ҳам хуб ва бисёр айёрона бозӣ кард дарвозабон. Рости бори аввал мебинам чунин нағма усулро аз сӯи дарвозабонҳо ва бисёр ҳунари техникии худро нишон дод инҷо Фатулло Бобоев. Ду нафар якбора имкон доштанд ки ба ӯ фишор биоваранд ва тӯбро соҳиб бигарданд. Дарвозабон ҳамеша тӯбҳои ҳавоиро бояд ки соҳиб бигардад, вале бо ҷаҳиши худ ҳамин гардид ки наметавонад тӯбро соҳиб гардида. баъдан чунин ҳиларо ба кор бурд инҷо дарвозабони дастаи Хатлон. Ойбек Акбар Бобомуродов. дастаи Регар бо усули 3-5-2 ҳунарнамоӣ мекунад. бояд гуфт ки назар ба бозиҳои қаблӣ тағйирот ҳаст. Азимов Бахтиёр аз дақиқаҳои аввал бозӣ накарда истодааст. ҳамчунин беҳтарин бозингар, агар хато накунам, дар ҳамин ҳайат Фирӯз Қараев аст. ӯ ҳам дар захира нигоҳ дошта шудааст ва се дифоъгари марказии инҳо Акбар Бобомуродов, Ойбек ва Саидамири Саидаҳмад. аниқтараш Дороб, Ойбек ва хуб Акбар Бобомуродов. баъдан аз ду канор Саидхони Амрохон ҳунарнамоӣ мекунад ва Саидамири Саидаҳмад. Ойбек партов ба хати ҳамла. тӯбро ба таври зарурӣ нигоҳ дошта натавонист инҷо Дороб Эргашев. воқеан Дороб Эргашев дар хати ҳамла аст. Саидамири Саидаҳмад баъзан ӯро метавонад ҷуброн карда ва ине ки бо тӯб ҳастанд футболбозони дастаи Хатлон. Дороб Эргашев меояд барои дифоъ, аниқтараш барои кӯмак ба муҳофизатгарон ва дар ҳуҷумҳои позитсионӣ ҳамеша ӯ дар хати ҳамла ҳунарнамоӣ мекунад. инҷо боз қоидаи бозӣ вайрон мегардад. норозигӣ баён мекунанд футболбозони дастаи Регар. Саидамири Саидаҳмад бисёр моҳирона тӯбро рабуд. нисбат ба Сафарали Каримов қоидаи бозӣ вайрон мегардад. равияу радабандӣ дар ҳайати дастаи Хатлон ба таври зайд бароҳ монда шудааст. 4 ва дигар ҳамагӣ дар маркази майдон. танҳо дар хати пеш Наврӯз Рустамов аст. Акбар Бобомуродов, Ойбек Абдуғафоров, Элдор Эргашев, легионери дастаи Регар ТадАз. партов ба хати ҳамла. зарба ба ҳадаф расонда мешавад, аммо хеле оддӣ, на он қадар қавӣ. Амирҷон Сафаров дар бозии гузашта ӯ муаллифи гол шуда буд дар ғалабаи бисёр ҳам мӯътамади Регар бар дастаи Помир ва ҳамчунин Дороб Эргашев, шояд ки муаллифи зеботарин голи давраи аввали мусобиқоти футболи Тоҷикистон, агар тамоми мавсим набошад. Саидхони Амрохон аз алтубро метавонист ба бозӣ дароварда. ин коро ба Акбар Бобомуродов вогузошт ва бояд ҳамагӣ дар ҷаримагоҳ барои тӯб мубориза баранд. бозии хатарнок. бале зарбаи задаи
футболбози дастаи Регар умед бар он мебандем ки ба рӯи футболбози Хатлон нарасидааст ва бозӣ ба зудӣ боз ҳам идома меёбад. Дарвозабон Фатулло Бобоев. офсайд ба қайд гирифта мешавад, ҳарчанд имконият доштанд бозингарони дастаи Регар ки тӯбро соҳиб бигарданд ва довар зарурате наёбад, набинад барои боло кардани байрақчаи худ, вале гӯё ки ӯ медонист ки дифоъгари дастаи Регар тӯбро наметавонад соҳиб гардида, ба ҳар ҳол офсайдро ба қайд гирифт. ҳоло дар ҷаримагоҳ Доро Бергашев мубориза мебарад ва қариб буд ки тӯбро соҳиб шавад. ва ин лаҳза чӣ? Акбар Бобомуродов тӯб дар майдон монд. довари канор ром аст ё сукут варзида ки ин маънои онро дорад ки метавонанд бозиро идома дода. нисбат ба Доро Бергашев қоидаи бозӣ вайрон мегардад. Сафарали Каримов дар назди тӯб. ин дафъа Ойбек Абдуғафоров ба ҷаримагоҳ рафтааст. хеле оддӣ партов кард Сафарали Каримов. Амрохон ирсоли ӯ ба ҷаримагоҳ. дарвозабон ба иштибоҳ роҳ медиҳад. Доро Бергашев чӣ гуна аз имконият гол набояд зада. дифоъгар аз болои хати дарвозаи худ тӯбро тавонист бартараф намояд. ва аксул ҳуҷум дар иҷрои футболбозони дастаи Хатлон. метавонанд онҳо ҷаззоб бидиҳанд ҳарифони хешро. Шарипов Самандар. ҳуҷум ҳанӯз аз канори рости майдон идома меёбад. Наимҷон Иброҳимзода, Наврӯз Саидов, Рустамов. қоидаи бозӣ вайрон мегардад. Доро Бергашев метавонист голи навбатии худро ба ҳадаф бирасонад. аз имконияти 100% истифода бурда натавонист. ӯ дақиқаи 33 бозӣ ҷараён мегирад. Саидхони Амрохон ту ба дасти бозингари Хатлон бархӯрд. бале Самандар Шарипов. Сафарали Каримов. партофти ӯ кирин тӯҳфа шуд ба дарвозабони Хатлон Фатҳулло Бобоев. Сафарали Каримов бори дуввум ба иштибоҳ роҳ медиҳад. аз фаъолӣ зиёд ин албатта. Саид Амир Саид Аҳмад. Дороб. дар ҳалқаи ду нафар тӯбро аз даст дод Доро Бергашев. Саид Амири Саид Аҳмад мавқеи ҳарифи худро дар канори майдон танг кард ва шароит фароҳам овард ки тӯб аз майдон берун гардад. аммо ҳоло ба иштибоҳ роҳ доданд дифоъгарон. Наврӯз Рустамов.
дар ҳалқаи 3 нафар бозингари ҷавон амирҷон сафаров нисбат ба қоидаи бозиро вайрон мекунанд. имрӯз аз ин нуқта ки ҳоло довар ишора мекунад, бори сеюм футболбозони Регар зарбаи ҷаримавӣ иҷро мекунанд. дар маркази майдон ҳамчунин 3 бор ин корро карданд. бояд аз чунин фурсатҳо истифода бурд. зарбаи ҷаримавӣ ҳам ними гол ба қавле бояд ки ҳисобида шавад. вале бисёр ба мақсад мувофиқ буд агар ҳоло дар назди туп ба ҷуз Сафаралӣ Каримов ягон нафари дигар бошад, зеро Сафаралӣ Каримов дар ҷаримагоҳ хеле фаъол хоҳад буд. Вайсиддин Сафаров дар назди туп аст. дақиқаи 35-уми бозӣ ба итмом расидааст. камтар аз 10 дақиқа ба вақти асосӣ дар қисми аввали бозӣ ва барои дастаи Регар ТадАз бисёр муҳим аст ки дар қисми аввал ҳисобро баробар бикунад. партов хеле моҳирона, аммо дар охирин лаҳза дифоъгарон тавонистанд ки тӯбро зада баргардонанд. Саидамири Саидаҳмад бозиро идома дода метавонад. Элдор Эргашев фақат ба ҷаримагоҳ тӯбҳо ирсол карда мешавад. ҳоло аз ҷониби бозингарон дастаи Регар бидуни ягон хел бозигузорӣ ҳоло бибинед Ойбек ҳам ба пеш. ин ба он хотир ки дастаи Хатлон бисёр умқ рафтаву фақат ба хатти дифоъ дорад таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. аз ин лиҳоз Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ба дастпараварони худ дастур додааст ки ба ҷаримагоҳ тӯбҳоро ҳаво бидиҳанд, зеро як чиро мо ҳам дарк кардем, дарвозабон дар тӯбҳои ҳавоӣ он қадар маҳорати хуб надорад ва надоштааст Фатҳулло Бобоев. ва бояд аз ин нуқтаи заъфи дастаи Хатлон истифода кард. агар ин кор надиҳад, зеро дифоъгарон ҳам кӯшиш карда истоданд ки ҷуброн бикунанд чунин нуқсонро. ҳоло офсайд ба қайд гирифта шуд. Наврӯз Рустамов қариб ки бо дарвозабон 1-1 мебаромад агар байрақи довар намебуд. бори дуюм дар бозии имрӯза. Саидов Кароматулло баъдан Ҷамолиддин Зардиев ва ду нафар хуқ пайдо карданд ки ба тӯб бирасанд ва дар ҳол дастаи Регар кӯшиш мекунад ки тӯбро соҳиб бигардад. инҷо офсайд нест. довар ишора мекунад ки на, аммо дур шуд инҷо Наврӯз Рустамов. ва ҳамин тавр фурсати муносиб барбод рафт. боз ҳамон гуна бозӣ аз сӯи футболбозони Регар бо дарёфт кардани тӯб ягон нафарро дар хатти пеш мекобанд, аммо муваффақ намегарданд. барвақттар қоидаи бозӣ вайрон гардида буд аз сӯи бозингарони дастаи Хатлон. баъдан як нафар дар замин хуб аст, аммо довар ишора кард ки дастаи Регар метавонад бозиро идома бидиҳад. ӯ ҳам эҳсос мекунад ки соҳибони майдон талош мекунанд то дар қисми аввали бозӣ ҳисобро баробар намоянд. офсайд нест. бозиро метавонад идома дод. Сафаралӣ Каримов ва як партофти дақиқ кофӣ аст.
вайсидин Сафаров имрӯз дар канори чапро нарнамоӣ мекунад. ҳоло ӯ кӯшиш кард ки бозингаронро дар хатти ҳамла бо тӯб таъмин намояд, аммо дифогарон бисёр хуб ҳунарнамоӣ карданд. инҷо наход ки аз тӯб аз дарби тӯб ӯ пешпо хӯрда бошад бозингари дастаи Регар. фикр мекунам аввал ба тӯб ӯ наздиктар буд. офсайд нест ва нахоҳад буд, зеро як нафар дар замин хобро ба ҳисоб мегирад довар. аз канори чапи майдон кӯшиш мекунад инҷо Амирҷон Сафаров. зарбаи пуштонакӣ, вале дур буд аз идеалӣ. дар охирои қисми аввали бозӣ боз як нафар аз футболбози дастаи Хатлон ба кӯмаки пизичкон ниёз дорад. камтар аз 5 дақиқаи дигар дар ихтиёр дорад дастаи Регар. ва умедвор ҳастем ки тану худи Регар метавонад як гол зада, чунин бозие ки бисёр наздик аст, монанд аст ба вақткушӣ, ботил намояд. кароматулло Саидов буд ки ҳоло бо ҳидояти пизишкон аз майдон берун бурда мешавад ва тӯбрози бармегардонад футболбозони дастаи Регар ва омода аст кароматулло Саидов барои идома додани бозӣ, барои инро фаҳмидан 3 дақиқа қариб 2 дақиқа ба камӣ сарф гардид. яъне ҳолати бозингари дастаи Хатлон Кароматулло Саидов. ҳуҷуми дастаи Регар, ирсол ба ҷаримагоҳ, имконияти зарба задан ҳаст. Хайрулло Азизов бисёр хуб фикр карда буд ва аммо боз ҳам ҳамон тавре ки ӯ мехост зарбааш амалӣ нашуд. Далер Шомуродов, партов ба канори чап, босам Далер, Ҷамолиддин Зардиев, бозӣ бисёр ҳам зебо ва аммо боз ҳамон як дарди бедаво ба қавле бозии дағалу дурушти футболбозон моро аз ҳамон бозигузориҳои зебо ки имрӯз хеле каман дар кам сурат мегиранд аз диданаш маҳрум мекунанд. зарбаи ҷаримавӣ
ارسال با جریمه‌گاه. فوتبال‌بازان دسته خطلون توپ رو دریافت میکنن، امکاناتی ضربه زدن هم دارن. اکبر بابا مرادوف، ارسال هوایی او اوت. نبینید باز پرتافتی هوایی می شود. این دفعه توپ رو به هوا خیزانده نتونست به خاله. باید دقیقه های زیادی لوا کرده شود، اما 2 دقیقه خیلی کم، خیلی کم. تنها به یک بازیگر فکر میکنم 2 دقیقه کمک رسانده شده بود. در هفته گرمی فکر میکنم که در میدان حرکت کردن بازیگران هم مشکل شده است و داوران رو نیز. الدار ارگاشف، وایسیدین، اکبر بابا مرادوف. اکبر یک نفر رو گذاشت، بسیار خوب. نفر دوم رو و اما قاعده بازی رو ویران میکنند و آخرین امکانیت برای دسته رگر در قسم اولی بازی برای برابر کردن حساب. توپ رو سفرعلی کریموف ساز میکند و نفری که توپ رو با زمین میموند او ضربه خواهد زد. اویبگ عبدالغفاروف اول دور شدن خواست ولی فکر میکنم بعدا سفرعلی کریموف راضی کرده توانست که بهتر است او این کار رو انجام بدهد. یا چی نقشه دارن بازیگران دسته رگر. ضربه بسیار عادی بود چنانه که خودتان مشاهده کردید. اویبگ عبدالغفاروف بهتر بود شاید پرتافت انجام میداد و داور دسته ها رو با تنفس گسل میکند.